қакртой хушровардаи сабоат духтарако нигоҳ кунен борои сабоҳат беҳад сифатҳои хубкатӣ ҳозир аз наздик нишон метиҳем тона нигоҳ кунен бархта блескша бинен аҷоиб ранги королевский бархтай бовар кунен ина духтарако ай пеш ма сангчоша шумода нишон метиҳем 300 сомонай бо арзон мешава марамат чанд та расветкаи хушровардагай инаи савзи талха баргшай инаи цвети кирпичнишай иш сиёҳай ира бинен иша бинен бо духтарако ай дур ҳам хушрӯай ки ай пешам фасонай бо биёен ай пеш биненда ранги королевский бархат метова 300 сомон бо арзон мешава марамат ҷои сабоат бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза дасти чап 5 қатор духтаро ира бинен иша ишда хушрӯ иша ишда хушрӯ мана остинакошун намихе резинка омадагай фасонакан чанд расветка дорад духтаро бинависем бо шумода мефаҳмонанд доставка ҳастай духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен сабоат чихе куртаи фасонтон овардагай копия люкси дубай аҷоибот хушрӯ материалаш тамошобино натуралкай блескша биненда чихе блеск метия наворда наомаде сар як бор биён ай пешхутон бинен ранги королевский бархтай ина боб модели новинкаш ина сангчора диден чихе оригинал сваровский фасонай марамат каседа дар корай 300 сомон бо арзон мешава чанд намудуш ҳастай бинависен бо шумода мефаҳмонанд бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 5 қатор дасти чап ҷои сабоат духтаро баъд инчунин доран аз анаин модел ира чанд карден инаи 250 сомонай духтаро ишам материалаш натуралкай нигоҳ кунен сангчоша бинен чихе хушрӯвай ҳам кабутуш ҳаст ҳам сиёҳуш ҳастай марама духтаро аз инам метонен ки омада аз наздик бинен ё ки дархост кунен даррава как шумода доставка мекунанд бинен чихе фасончаянд иша ишда хушрӯ иша ишда хушрӯ марамат ҳамаи ҳаминора сабоат барои шумо овардагиай духтаро киртагир бошен ҳатман биёен пеши сабоҳат двойкачора фасониша диден духтаро марҳамат бори новинкаи сабоат омадай анам хел двойкои фасон диден 200 сомонай ҳозир аз наздикам нишон метам тона 200 сомонай бо арзон мешава ҳам инамудаш аст ина бинен ду намуд дора ҳам анаи модел астай духтаро нигоҳ кунен сангчадор чихе фасонакан беҳад хушрӯ брукоша вамхе кушодаки фасонай 200 сомон бо арзон мешава бозори корвон ина духтаро нигоҳ кунен ира инаи двойкаша аз наздик шумода нишон метим остинакоша бинен сангчадор сангош мустаҳками оригиналай пешакша бинен чихе хушрӯ кардагай 200 сомон бо арзон мешава бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза дасти чап 5 қатор ҷои сабоҳат омада натонен бинависен доставкатон мекунанд тамошобинони азиз халатои фасон киртои хушрӯ ҳамаш дар ҷои сабоат акция рафтестай арзон шудагай нигоҳ кунен чихе хушрӯанд инаи чанд пулай 300 сомон нигоҳ кунед 300 сомон будай бо арзон мешидай ина остинакоша бинен копия люкси туркияй а инаи моделиш чанд пулай 280 ин моделиш 280 сомон материалаш королевский бамбукай иш вилюрая марамат бинен чихе хушрӯй танадам қафасон меиста духтаро ҳамаи ҳамино 1000 сума копия люкси туркиян ана баъд ҳастай бо анаи модел ин моделша бинен духтаро чихе хушрӯ и чанд пулай 280 сомон мана духтарако ҳам материалаш фасон ҳам моделаш беҳтарин марамат пеши сабоат биёен бинен хитон а уш чӣ ишам 280 сомон анаиям 280 сомон вирсачи духтаро марамат бори навша сабоат овард метавонен биёен ай наздик бинен бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 5 қатор дасти чап омада натонен нависен доставкатон мекунам фасони киртора бинен духтарако бовар кунед янамуд киртои хушрози омадай бозорда ҳамаш копия люкс ҳамаш намихел нусхаҳои дубая намеги ки копия люкс бошам қа хушрӯ ина сабоатам бори нав дровардай нигоҳ кунен материалошон натуралкаяй сангошон оригинали сваровский нархошон 300 сомон духтаро
талха барг дора, сиё дора, бардови дора. Расветкош беҳтаринай. Размеро ҳамаш ҳастай духтаро. Марамад метавонед дар ин 48 то 60 дархост кунед. Ина ай наздик бо ма сангчошаш мода нишон додистам. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза, дасти чап, 5 қатор, ҷои Сабоат. Духтаро успед кунед, биёен, боварӣ дорум, махултон мешава буро.